чихеле ки дар навор мебинед курпачаҳои зебои арӯсинро омода кардиянд як апаи азизи мо. хоҳишманди заказ кардани ҳамин хел курпачаҳо дошта бошед. номерояшон дар таги комментария мемонам. даромада ба вайҳо нависен, заказ кунен ва ё тайёр мекунанд хонашонда ба шумо равон мекунанд. нархи ин бошад 1300 сомон. 4 курпача дорад, 4 болишт. ассалому алейкум духтаро, имрӯз мо ҳамроҳи кӯдако тамошо мерем. имрӯз 1 июн, имрӯз праздник буда таваҷҷӯҳ бисёр ки тамошошон барем. ҳозир яку рафтистем. мо аллакай дер кардем, саҳар барвақт мумкин буд. аллакай соат қариб худаш души дестай мо навай хона биромадем. хай гуфтем камакакам боша кӯдакои ха тамошо кунану хурсанд шаванд, баъд хона биёем. бо барои шумо камкам нишон метиҳам духтаро, шумоам тамошо кунед. منم داراترین آدم، وطن دارم کمی خود را نگویم کم. وطن دارم منم داراترین آدم، وطن دارم کمی خود را نگویم کم. وطن دارم ننالم از گران باری، نپرسم از کسی یاری. نگیرم قامتم را خم، وطن دارم نگیرم قامتم را خم. وطن دارم ندانم وقتی بیماری، بجز مهری وطن داری. ندانم وقتی بیماری، بجز مهری وطن داری. بدردی جانی خود مرهم، وطن دارم بدردی جانی خود مرهم. وطن دارم نشانی او نشانی من، سرودش در زبانی من. بابامم جلوگر پرچم، وطن دارم بابامم جلوگر پرچم. وطن دارم پای سرسبزی خاکش، با مثلی ابری افلاکش. با چشم سینه دارم نم، وطن دارم منم داراترین آدم. وطن دارم صدایم بیشنود عالم. وطن دارم ای وای جوی праздник промадем. рости инҷо дам хе рангчошак кардану ҳамин якдигаришон ранг кардан. ҳозир мо парк рафтистем. у тарафта бу паркай барои кӯдако бозичо дора. ҳамҷа рафтистем якамтар кӯдако бозӣ кунам. бо парки мо ҳамҷадай. ҳозир пока одамо бисёр нашуда, мо омадем гуфтем камтар кӯдако бозӣ кунанд. бо бачаҷонам яктан ҳамин хали суперкрила ва ёшак гирифтам. беҳад ҳамин мотика наз мебинад. я ҳамина 300 рубл гирифтем. ҳамҷа ягон чӯшта мешинану бозӣ кунанд, хурсанд шаванд. рости кӯдако ки хурсанд ки шуданд, мо ҳам хурсанд мешавем.
барои ҳамин кӯдакҳоро тамошо гуфтам дарораму. тамошои мо ба ҳамин тамом шуд. ҳози боша мо хона рафтестем. рости кӯдакҳо хеле хурсанд шуданд. хай бо хеле ки диден рангу ҷош кардан. ҳам одам худаш хурсанд меша, ҳам кӯдакҳо хеле хурсандӣ кардем. акнун хона рафтестем. ҳози равем ягон чи тайёр кунем. рафта бо ягон чиз дига тайёр кардан дар кор. кӯдакҳо хӯранд, худамон хӯрем, бо барои бегона ягон чи тайёр кардан дар кор. шавҳарам кам тарак харид кардан. дар инҷо тухм гирифтан. гуфтем ки тухму ва гирен, моҳӣ гирен ва я гирифтан бегони да моҳӣ тайёр мекунам. хеле сметанамо аз амин фақат мегирем. дар инҷо хай помидор, моҳии хек гуфтан нагиренду, моҳии минтай гирем, вай нақстар. хекам ба мазаю камтар рости қиматтарак. ман гуфтам минтай гирем, минтай бо сочини таракай. ози майна шуштаму акнун майда мекунам. ях ки буд майна шуштам ки мулоимтар шавад. ман пӯстяшам хел шакида шуштам. ҳозина ҳамаша хушру майда мекунам. намак, приправа, ҳам хел чизо мекунам. ман бисёртар ҳамин намаку мурч катӣ мекунам. баъзе вақто приправа дошта бошам, агар барои моҳӣ мекунам, надошта бошам ҳамин хел мурчу намак хушякака маҷошта вай мекунем. баъд якҷоя ки кардем ҳамаш намаки хурд, баъд ортар мекунам. аввало мепухтам, бе орд мекардам. баъд шавҳарам гуфтан ки орд катӣ кун, мулоимак мебиё. шавҳари ман чизои сахта он қадар нағз намебинад. ман бисёр влогомда гуфтагиам, барои ҳамин ягон чи мекунам ки шутоби мулоимак бошад, ҳамаи мо гиё хӯрда тонем. чӣ хел диден, ман ҳамашро ҳамин хел намаку мурча якҷоя кардистам. хушру намаки хӯрдан камакак меистам. баъд дар ордтар мекунам ҳама ҷошаву, баъд равғанда жард мекунам. шумоам чӣ хели тайёр мекунем моҳиро духтаро? канику дар таги комментария нависед, бо ман ба рецепти шумо ҳам тайёр кунам. шумо мумкин шояд дигартар кунед. баъзе одамо пеш аз орд кардан дар тухм тар мекунанд, баъд дар орд тар мекунанд. ман фақат ба орд мекунам, тамом. камтарак руған гирифтам. икарак руған камтар бошад, хушрутар мепазада. чӣ хел гум руғани бисёра мекунӣ, исриф мешад моҳӣ. чӣ хел худаш вай ки ҳамин вай мешада, руғани бисёр ҳамаш ҳайф мешад, маззаи моҳӣ мегирад. гуфта барои ҳамин камтарак руған гирифтам, да ҳамон худаша жард мекунам, ҳамаша дар сковородка мечинаму, баъд даҳанаша мепӯшам, хушру мулоимак мепазад. ина моҳи мо ҳам тайёр шуд. касоне ки моҳихӯр бошанд, биёен ҳамроҳи мо ужин мекунем. хайр, ба ҳамин влогамро ба охир мерасонам. хайр духтаро, дар амони худо бошед. худо нигаҳбонатон. то влогҳои оянда сарбаланду хонаобод бошед.